Ассалому алайкум ба ҳама мардами муҳоҷир, ба ҳама нафарое ки видеоро тамошо дорен. Фақат билет мегам як чанд бор комментариҳо да мешид ки мақсад автобус қати чихелай брем бой наомадем, мақсад барои шумо маълумот дием. Барои ки айни замон Аэросия рафтан чихеле ки медоне билетҳои ҳавопаймо қиматтара. Ҳатто 25 тарам, 30 тарам қимат шидагиай ва хостем ки нафарҳое ки возможност надоранд, хай ҳастанд ки хали бародарҳоам метавонанд ки ба автобус раванд. Худам якум бор омадам метро Котельники да фуромадам, я 5 минут пиёдараҳа омадам. номерои нем бародара мемонам инҷода. Барои билети автобус метавонед телефон кунем, метавонанд биён ай пешам бихаранд. Пеш да каса айми Котельники якум бар омад, гоҳ мебароен мегирем билета, мехезен мерин. Ман да пеши хитон ай бародар мепурсам мақсад гуфти ям гапо барои рекламаи хали чине мардум да арзонтар биғалта. Худам хестам омадам гуфти ям гапо, худам занг задам ки бародар ҳамин чиза ман я сиёмка кунам беҳтарин мешава. Ва мегум ин чия реклама кардам ба ҳама автобус қати гира мешава, мегим адам ягонта мешава. Хоб иншаллоҳ ҳар кас ризқи хича меёва. Чия гуфтанем? Хидма ёдум наброрум. Авиакасса мадаҷаемону границара болода барои билети ҳавопаймо, лекин барои автобус фақат ҳамин бародарда нархша бугу ака хабардор бошанд. Салом алейкум, подписчикои канали Абдуллотиҷи да. Канал дори бугу Ройгон Авиа, ай номи канали Ройгон Авиа ба номи хушомадед мегем Абдуллотиҷира. Яъне дари моро кушод ва омад меҳмон шид ва бисёр хубам гуфта ки бародар ки баъд манам гуфтамш ки чизе ки ҳастай открита боша, мисол ягон тозаву ягон чия баҷона мекунем, ба хотире ки бародара ман бениҳоят ҳурмат эҳтироми зиёд дорум ва ягон сума манам требоват кардагӣ нест ва ман гуфтагишам нестам ки биё ман қасумут метам реклама ки ҳамин бародар худаш сухан кард ва пешора миннатдоргии хидма ба ҳама подписчикои Абдуллотиҷи мерасонам ки пешам бале подписатсия кунед ки ай ҳама пеш буд, ай сабабе ки мисол шумо дастгириётон камай, мисол бародар ками дигаш монда ки садаб ба худо ман бениҳоят хирсан мешавам ки як фарзанди тоҷик пешравӣ дора. ва 31 октябр нафарое ки чиптаи автобус гирифтагин нархи чипта 9000 рублай. ба шутоби канали Абдуллотиҷи ягон гапи зиёдӣ нашавад, чӣ ба нагуфти бародар нархи билетора ман ба шумо мерасонум. Ягон саволо, ягон гапи зиёдӣ нашава. Мешава ки ай Тоҷикистон ҳам қимат шава бо ай усу бисёр миёна ба автобус. дар ҳақиқати хелае ки бародарҷон автобус барои ҳамон нафарое ҳастае ки ниёзманданд. Насамдир ҳаста бас бародаро мегӯянд автобуса хубтар самолёта. Ба худо ман хирсандам и бародар бениҳоят билетҳои хуб доранд, нархош хубай, дастгирӣ кунед бигиред. Но автобуса мо ба кадом хотир сар додем ки ҳаста нафарое ки мебиёнд гирья мекунанд, кӯдаки зана оилаҳошон қай дар кӯча мондаганд. Ман ба худо кӯдака иҷозат мумкин нест да ҳамин чиз роҳӣ кардан, но ай сабабе ки шароит надоранд мебиёянд, мо кӯшиш мекунем ки роҳишон кунем бираванд. Автобусои давлати Тоҷикистон, автобусои пересадкара мешава, нашава ки ака Абдулло рафти реклама карди автобусои шалақ ҳам ҳастанд. Автобуси мушкили хича дора, ҳама чи открита боша. Нафарое ки документ надорен, и бародар мисол дар ин система мисол фақат мебиёд барои шуморо роҳша нишон бида ки роҳи арзонаш ки ҷо айно система мисол кори хича дора. Бе документҳо азоб мекашен автобус қати возвращение народи нагирен ё ки ай 3 то 5 ҳазора раҳода постодар аз худа. Мақсад ман як чиз пурсиданем ки да аэропорт ин хелае ки агар возвращение народи набигирӣ намешава трети страна қати рави, мисол Узбекистон равӣ баъдан Тоҷикистон намешава. Ин хати возвращение бигиранд барое ки чанд шаҳр мегузаранд мешавад. Бале, автобус қати возвращение народина вақте ки мегиранд ай посолствои ҷумҳурии Тоҷикистон, Қазоқистон мегзаранд, Узбекистон мегзаранд, баъд Тоҷикистон. Дар ҳақиқат посолствои Тоҷикистон вақте ки меравам муроҷиат мекунам, посолство мегӯяд ки шумо наметавонед гузашта. Но автобус қати ягон мушкилӣ намешавад. Возвращение народина ҳамиқа мисол хубиш барои автобус нафарое ки сафар мекунанд, буҷет шароити билети самолёт харидан надоранд, ҳамиқа хубӣ дорад ки 5% ам боша ҳуқуқи гапзанӣ пайдо мекунӣ. поста вақте мандат мекунад. Вақте чем ай нелегал бидана, нелегала гӯш намекунад. Шофёро фақат файрод мекунад. Чӣ хеле ки суме ки бифораш ҳамун қасум предлагат мекунад. Мисол инам қасумети мегзарӣ намети, ФМС мебара, автобус 4 соат фақат ждат мекунад. Ай 4 соат зиёд шид, баъд 50 нафара наместа барои 3-4 нафар ждат кунад. Ва баъзеёш 3000
بدریم که یک قدم бале бале برن خنکتر کمتر درونی اتوبوس خیلی میبینه خودم یا چه پرسم که چند روز نمیروانه که мақсад ки автобус баъзе вақтҳое ҳам мешавад ки 4 шабона рӯз да мисол ман бисёриёша дар телефон 4 шабона рӯз мегӯм но ҳастаи ҳолатҳое ки 3 рӯз да мерава хуҷанд мисол мақсад наздиктара назар через регар мисол куру кардан через хуҷанд мисол тобистон мисол вақте гармӣ боша барф набоша ҳаво хунукӣ набоша тезтар мерасанд 3 рӯз но ай сабабе ки мо 4 шабона рӯз мегӯем то ки мардум мисол ташвиш нашаванд бигем наган ки 3 рӯз гуфтане 4 бале мардуми хидмон ҳами хела агар 3 рӯз бугӯед 3.5 рӯз кишид тамом шумо 3 рӯз гуфта будем мо 4 рӯз омадем ё ки 5 рӯз омадем чунки сабабҳои техникӣ хидча дора и дар болои 4 та резинем ҳам хеласт мисол баъзе ҷоя ҳаста ки як кас касал мешавад як кас мисол дар кафе бисёртар мешинанд яхе одаме ҳаста ки намефураш кафеда мисол бифурӯян бихӯран ягон чӣ мисол надора шароит буҷет ки нест фақат мефураш ки тезтар ба хонаша бираса мисол автобус мушкилиҳои хидча дора раҳда мисол откритӣ бошада чанд рӯз пас бигем мерава ака автобус соле ки мобилизатсия шуда буд ай сабаби билетҳои самолёт қимат буд ҳар рӯз рейс карда будем ва автобусое ки буданд мисол чӣ хеле вақте ки ширкат бошад чанд ширкатҳо мебиёнд ҳамкорӣ мекунанд ширкати мисол қазоқистон ҳамкорӣ дошт устранси узбекистон официалиш ҳамкорӣ дошт ай сабабе ки бисёртар мардум ки бисёр мушкилиёта задан мисол жалб карданда мо бировардем мисол недавно қатъи узбекистон ҳамкория қатъ кардем аз сабабе ки мисол посто да гуфтанд ки бисёр сум но дар ҳақиқат на самом деле сум барои посто ҳамун бедокументҳо бихоҳанд нахоҳанд дар автобус тоҷикистон ҳам меспоранд дар автобус кадом давлате ки набошад баъд через пересадка бисёриҳо мегӯянд ки через пересадка мисол через пересадка ҳаста автобусое ки через пересадка мешавад мисол ҳамин автобус тоҷикистонда ҳам агар бираванд мисол ҳар як границада мисол таможни контрол мегзари ку самолёт қатъи мерави як таможни контрол мегзари автобус қатъи қазоқистон мегзари печат мезана узбекистон печат мезана баъд тоҷикистон да мефурӯяд печат мезана мардуми химон чӣ хела мисол самолёт ки рафтагӣ омадагӣ омӯхта вақте нарх қимат меша автобус қатъи мерава баъд мегӯяд ки гуфтам прямои рейс мо фуромадем сумката дар узбекистон мефурори лента мегзарони худут мисол ҳар як одам сумкаша хеле дур нест наздикай но иам мушкила мисол яхе одам мисол 50-60 кило бор мегира фикр намекунад ки ман чихе мефурорум мебардорум мебурорум ба автобусҳо вақте ки мешкананд раҳда мисол мо автобусҳои дигар давлатҳо вақте ҳамкорӣ дорем мисол то аиҷа то қазоқистон мерава вақте граница 4-5 соат мисол занг мезананд ки очират бисёрай 8 соат 10 соат места автобус чем ай иқа истодана хуб нест ки автобуси нав ай ӯ тараф места бе бу бе мисол ягон запхи лишни ай ӯ тараф мегзананд автобуси нав тоза истодага мешинанд далши мераванд ҳастай ки прямои мерава мешава ки пересадкам ҳамиёра фаҳмонем ака гуфти ҳамон гапо самолёт ҳама медонад ки хуба ами бале бале чизора мо шишти 4 соата расиди некеми барои нафарҳое ки надоранд возможност мақсад хай ҳамаша фаҳмонде метро катерани ки мефурӯе авиакассаи бародар ройгон авиакасса медонанд метоне билети автобуса ё ки телефонам кине номерҳош монде мақсад ягон чиз ба ҷоӣ накардем бо халил не ки мақсад бигӯем ки абдулло видео кадагай бо абдулло ягон сим дигар не инам кадомира роӣ мекуне хитом бине ҳамун нархай 9000 бале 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 нарх айни ҳол 9000 ҳама як ҷоя рафте равон мефаҳма ки чанд да билетҳо ҷанаста баъзе ҳаста раҳмат ки и темара мисол кушодӣ ҳастай баъзеҳое ки 10,000 ам меоянд ҳастай баъзеҳое ки 12,000 меоянд бахудо ман чиза открита мегӯям мисол мебиёянд мисол ваё 12,000 уже 10,000 залогоро додагиянд дигар касда но одамо хучон нестанд мебиёянд дар иҷа ба пеши ман мега ох ман ай шумо гирифтем ку билета ай ман не барда вақте ки 2,000 мегзаронед шумо мебиен шумо пули кассара фақат манда меспоред касса хидш официални 9,000 ай ӯ 9,000 кроме ӯ 2,000 залога дар кадоме ки шумо додагиен ва ҷоҳоро ай ман мехарам мисол мебиёянд мехарам пешаки ҷоҳоро ба дигарода мефурӯшанд қимат мисол и хелишам мешава мо ҳам мақсад мешава ки бигирем бо 10,000 бигем лекин чӣ дар кора ба худо қасам мегӯям на барои реклама пул гирифтагием на барои омадани на худам хестам ака гуфтам бихезам биём ки сериозна да мардуми возможност надора бигира бирава бе ягон проблема нафарое ки абдуллотиҷи канали абдуллотиҷи тамошо мекунанд бародар ягон сум барои рекламарам гирифтагӣ нест барои айсари мисол билетҳои автобус ки ягон кас мерава ё намерава мо реклама кардаистем ки не
на самом деле автобус клиенти хича дора достаточняй фақат ин бародар омад ки дар ҳақиқат мисол нишон бута бо каме дигар чашми мисол мардум гӯй шавад шуда шавад бале барои билети самолёт мо ҳам дорем билети самолёт но ай ҳами бародар ман подписчикои худмон даже тамошо кунанд совет ман барои ман вақти зиёди барои билети самолёт камтар бисёр ҷавоб наметиҳам ба хотире ки вақт камтара мисол билети самолёт ҳами бародаро через пересадкашам через прямоишам чизе ки ҳаста ба нархи дастрас ман чандин бори худман мисол интересоваться кардагиам ҳами ҳамёда марҳамат абдуллотиҷи пешравӣ шуморо мо хонем бошакаҷон хеле гап задем ака у шабо телефон кунам видео на самом деле 3 соат давом мекунад ҳамашон худшон нигоҳ кунам миннатдормай ҳама барои дастгирӣ барои ҳамаш хабу ягон чи навигариё букоем иншаллоҳ мерасонем бошем бале саломат бошем ташаккури зиёд